Гургтағо. Лабай. Дар ҳамин ҷангали калон ман гушнагӣ мебурем, чӣ бало, мурдам гушнагида. Э, худмам гушнагида мурдам, намедонам куҷо бурам. Иси мерам, на мурғай, на чирғай. Гушнагида мурдум. Э. Лабай. Оҳ, як фикр дар сарам омад. Чӣ фикр? Биё, хонаи буз мерем, буз зоидаги гӯдакоша мехӯрем. Э, охи. Бузаки ҷингалапо. Ман камкам метарсам, шохзан нестай? Э, ҳоли айни ҳол ва дар чаро, дар кӯҳ тепаҳо. Ҳозир мерем. Бачош тоқаю? Бачош тоқа, алулак балулак, хиштаки сари танурак. Э, дар ҳақиқат рӯбои макорида. Меравем. Рӯбои аё, рафтем. Рафтем. Устоста мерем. Биё, биё. Гургтағо, оҳиста, оҳиста. Оҳиста, оҳиста, оҳиста. Бале, бале, оҳиста. Биё, биё, биё. Анами тиреза, тирезаи бузаки ҷингалапо. Ҳамияю? Ой, ираби дар хонааш парвариш ки антен дорае. Ай, рост мегӯӣ. Барои бузичакош ку нигоҳ, кинои туркӣ тамошо доранд, бо парвариш ки антен овардае. Гургтағо, ао тирезаш мерем, роли бузи ҷингалапоро бозӣ мекунем. Ман? Не, не, ман худам, ман маккорӣ, ҳушёрӣ карда бузичаҳоро берун мебарорам. Ман медаром, ман медаром. Ҳамла мекунӣ. Ман медаром. Медорӣ, ҳамла мекунӣ. Рафтем. Ман тирезашона тақ-тақ мекунам. Хай, хай. Ту сразу роли буза бозӣ кун, роли бузаки ҷингалапо, роли очашона бозӣ кун, фаҳмидӣ? Майлиш, майлиш, майлиш. Ки шумо? Ин манам, модари шумо, бузаки ҷингилапоям. Ман суруд ҳамия сароям барои алулакам, булулакам, хиштари сари тануракам, ширинакам, қандинакам, аз ҳама беҳтаринакам. Дар укшӯед, фарзандонам, ин манам, модари шумо. Дар шохам алаф, дар пистонам сигарет ва дар даҳонам нос. Чӣ? Кадоми буз сигарет кашида? Ман гирги боз, ман пистолет дошта бошим. Як бор буз шав. Як бор. Дар укшӯед, фарзандонам, ман барои шумо тӯҳфаҳо овардам. Дар шохакам алаф, дар пистонам шир, дар даҳонам гарсӯз. Шумо модари мо не, шумо гург ва рӯбоҳи макор ҳастед, равед аз инҷо. Шинохтан, овозта борик када бояд дамеза. Шерро ҷеғ мезанам. Шерро? Чӣ мекунам? Шера фарёд. Шера фарёд мекунам. Мегирезем, гирифт, гирифт, шера фарёд мекунам. Эй, дар ин ҷангали ман чӣ бесару сомонӣ аст ва бузаки ҷингалапо чӣ шудааст? Гургтағо. Лабай. Э, гургтағо. Лабай. Дар ҳақиқат ҳамин буз буз айда. Дидӣ, дар ҳамиҷа ҳамун буз бузиша кард.